салом дӯстони азизам. Фоидаи чойи мехак ва ё дар баъзе маҳалҳо инро мехчагул мегӯянд ё ки қаламфури гардан мегӯянд. Ба русӣ он гвоздика ном дорад. Дар мағозаҳо ёфт мешавад. Ҳозир ман бо баъдан қутиашро нишон медиҳам. Ва инро мана ҳамин гуна ҳаст дӯстони азиз. мо аз ин чой дам мекунем, ҳамон гуна ки чойи анъанавии худамонро дам мекунем ва дар як рӯз аз ин чой 2 маротиба мехӯрем. Барои чӣ фоида дорад? Лахташавии хунро пешгирӣ мекунад, қанди хунро поён мебарад, иммунитети моро баланд мекунад, сармохӯрдагиро рафъ мекунад ва барои ҳазми ғизо бисёр кӯмак мекунад. Даҳонро хушбӯ мегардонад. Барои ҷигар фоиданок аст. хуб чояшро ки дам кардем, ним соат мегузорем ки дам бихӯрад ва баъдан менӯшем. Баъди ним соат бубинед дӯстон, рангаш чӣ хел зебо мешавад. ва 200 инҷо ки 500 мл ҳаст, 250-ро саҳар мехӯрем, 250-ро бегоҳ. Вале ҳатман бо табиби худ машварат кунед. Саломат бошед.